Зон. Son як чилисея? Дар Тоҷикистон 8, 9, 10, 11, 12, 1. Ваҳ, соати 2 шабай. Хулоса Дар Тоҷикистон ман чӣ ҷома иваз кардам. Ина ҳози ина комната. Комнатае ку медонӣ чандае? Як 70 ба фикрам ба не як 70 не камтарак як 80 хо як 70 як 80 ба як ду. як 60 чанд боша як 20 боша як 30 боша хулоса инам дастомро дуруст кунам ҳардушам як қапам фаҳмидӣ. Як ҷое Айда. як ҷое кучидум ки аки чихегум эҷа чие да гармай фаҳмидӣ? Шумо Гармае Англия мемакунед? ма дар Шотландияам ҳозир ки инами комнатам хулоса як гармай баъд майдаҳака бисёр энерҷӣ дар кор нест. Масалан дар ӯ комнатае ки будам дар ӯ утоқе ки будам ӯ утоқам калонтарай ба ҳамин шамол камтарак медурояд бояд ки ҳамун гирдиша изолятсия кунам фаҳмидӣ ҳамун гирм хулоса маҳкамаш кунам. Хоб накардам хишим надудестаю вақт нестаю нашава бара ана гуфтум гуфтум ҳамин зимистон омадестай ҳамин чанд қайги бисёр ма инҷа ха қиматае охида ҳамин пули нархи чиз оби свети барқи чиз қиматае. Хеле қимат аст. Баъд гирифтум инами гуфтум ки беинам ҷа мегзарам чӣ ма як хидам ки мара ҳамин ҳечка дар кор нестае як хидам мегзарам гуфтум гузаштам ҳаминҷа ози дига дар инами утоқи май даҳак шиштам дига фаҳмидӣ бародар. Акаҷон шумо ҳамонҷо мехонед инҷода? Ман дар як коллеҷ хондестам аки ва корам мекунам камкам. Ҳозир не ки Беҳтарин. чанд моҳи дига 2 моҳи дига бояд хонам бо давом метавма мумкин 1 сол хонам. нағзеда ҷа хони аки ман ҳозир ҷуда хондестам. Ман медонӣ дар куҷо ҳозир хондестам? Ҳозир ман дар барберӣ хондестам фаҳмидӣ бародар. Ягон чизи дига не. Барберия медонӣ му пас кардан метонум ман му пас кардан метонум лекин мада сертификат дар кора ина инҷа да сертификат дошта бошӣ кора хубтар кардан метонӣ фаҳмидӣ. Ва хуб хулоса оянда да бо ягон дили ниятҳо аст аммо инҷа ки ки ман омадам инҷа да буд хеле имкониятҳое ки дигар соҳаҳо хонум лекин охир бародар мо шукри худо 30 сол умр дорем бо бирем бихонем меҷӯшим ша гуфтам ҳамин хондан мум сафед шудестай на шавара мум рехтестай бо хондан мегум басай хондан ҳамин як 6 моҳи дига ҳамин бихонам сертификата гирам як иншоалло мебинем ака мегӯянд ки чиёта нагу одамуда мегӯянд мақсадота иншоалло мебинем инами дар пай инами ҳастем аммо корам мекунем инами 2 рӯз пеш як мошинам гирифтем ака кор бо мошин гирифтем. Беҳтарин. Тоҷикистон ҳам мехонед ака онҷо? Тоҷикистон да не ман дар Россия хондагиам дар Россия дар Астрахан да хондагиам она шавара умри ҳамин ҷавониму дар ҳамон Астрахан гузашт. Беҳтарин. мавзӯъ дар бораи чӣ мешавад ака? Мавзӯъ суҳбати озодона бародарӣ мавзӯъ ҳозир нест шаб ҳама хубае ман ба умедворӣ ҳичиё ман набудам дар Тоҷикистон ҳама хубае. Ту худат чӣ хондистӣ? Ман юристӣ ака. ҳуқуқшуносӣ. Бача яби ман юристӣ инайне ки вазбин айне ки не мешавам ака. чандум курсӣ ки? Дуюм курс ака. дар Минск гуфтӣ не? Зебоае Бале, Минск? бале. Шаҳри хубае? бад нест ака. шаҳри хубае. шаҳри зебое. Неха нағз ҳамин хонаат хуба забони русӣ кати гап мезананд охи не? бале ака. гап нестай бародар бихоне чаро не бихоне як намин чизам бикунӣ мешавад чӣ ба не чиз мегӯянд кор ака? не инами эфири пефир ҳамин интернет компютери чизам камтарак худо машҳур кунед хуб аст. Ака ҳамин чизои даркориро ба фоидат бошад хуб ака. ба фоидаи худтае бовар ки ман кай ки дар донишгоҳ мехондум ман ҳар гуна видеонавор мекардам лекин ман паҳн намекардам фаҳмидӣ.
дар саҳифаҳои иҷтимоӣ паҳн намекардам. Ана ҳозир хуб майда кардастам, лекин ба ҳар ҳол кош як кас мебуд, ки мегуфт, ки бачам баги газа ҷиқидан ги то охира. Ҳозирам ҳамин мебурӯи гап мезанӣ, як хелош медурян, ту чӯ кадасти, наку хеле вахи вухи када мешинам, фаҳмидӣ? خب نه کار شما بهتر نکرد. هیچ کسا گوش کردن در کار نیست. همین با همون نفرای دوست و رفیقی میشه که فایده شخص چخیم هم فکرت هستن، فهمیدی؟ بله یکم اگر که چی نمیشه نمیشه من همین نه یکم شما سخانه همون بزر نمیگن که سخانه‌تون خوبه یکم با فایده مردم در همه جدا چگم یخی آدمایی هستن که همین مثلی چیزای کو که خوکم میبزی کو میدونی خوکم میبزی این همون سخنای خوب بامزنی کو همون سخنای خوب تا میبزنه سخنای بد تا میگیرن در گوششون میدوره، فهمیدی؟ سخنای خوب не. И همین چه میگن کو они хотят услышать то, что они хотят узнать и услышать, понимаешь? Они не слышат то, что ты хочешь им донести, они слышат то, что они хотят услышать, понимаешь, да? Понимаешь логику? خب به هر حال و علیکم السلام برادرم. خوب نرفته است هستین جن سوزن برادر، صحت سلامتین؟ تشکر زیاد که شما نخصوص یک دو بار افیتون دیدم که خیلی کنسان شدم که خیرت یک پروژیک در شبکه می تیک توک میکرده پریمو افیر کتی ویدیو این با هم گفتم خیلی مقبول شده که گفت ناس میگه. لیکن حاضر یک سوال پیدا شده که گفته که باید هم فکر خودم وقتی ما باید دوست باشیم، ولی هم فکر خودمون اگر باشد آدم ما گفتی سو развитие ما همیشه برای که ما هر دون درباره یک چی فکر акам яъне ки ҳозир як дақиқа бародар, ҳозир як дақиқа ин садои ма дар куҷо омадааст? мусиқии ма ина ҳаст, ёфтам ша. хоб бибин бародар, ин гап медонӣ як ҷой аст ҳамфикр, яъне ки ба ту чӣ мақсад дошта бошӣ. Масалан мо пеш иҷода оиди мақсади худро, сифати худ, вазъияти худро, зиндагии худро беҳтар кардан хоҳӣ, агар масалан ту бояд ба ҳамун шахсон, бо ҳамун одамоне ки бояд ки дӯсту рафиқӣ кунӣ, рафторӣ кунӣ, ки онҳо ҳамин зиндагишон, фикри ақидашон, ана сифатошон беҳтар ҳастанд аз ту, фаҳмидӣ? ва мо аз онҳо як бояд ибрат гирем. Масалан ман агар ки хоҳам ки масалан ягон шахсе ки масалан фикриш, андешаш беҳтар аст аз фикри андешаи ман, яъне мо ҳардумо як чӣ хегум як роҳ даем, не? Аммо вай бисёртар таҷриба дора. Ман бояд ки ба ҳавай шинаму ва ба ҳавай яъне як маълумоти зиёдтар гирам, барои ки вай иштибоҳҳои бузург кардаги аста, зиёд кардаги аста, хестагия, ғалтидагия, хестагия, фаҳмидӣ? Вай ба осонтар аст ба ман фаҳмондан, фаҳмидӣ? Масалан бе тасаввур кунем мебахшед. бале бе тасаввур кардем ки ман дар Ҳиндустон таваллуд шудам, ана дар ягон кастаи I have a past. И ман аз одаме ки ман наметавонам дига каста қатӣ сарукор кунам, қатишон гап занам так дале. Ман фақат ба кастаи худам, ман ку ба аз кастаи худам ягон роҳи намуди зиндагии беҳтар гирифта наметавонам, барои ки ҳамчун ҳай одамам ранги ман зиндагӣ мекунад. И конеции ман ва як хел аст. Ҳамин кастави система дада. Ана як кастави система ки шумо гап задистед бародар, иҷада медонед чи? Як фарқият ҳаст. Исключение? Не, иҷа исключениям не, ҳатто дар ҳамон кастави системаам гӯем бибинед ки онҳоям ҳамон як чегум як сардорошон ҳаст, беҳтариношон ҳаст, намояндаҳошон ҳаст, мефаҳмед? Ҳатто ҳамон дар каста бо кастаи худашон доранд, мефаҳмед? Яъне ки дар ҳамон қишлоқи худашон ё ки чизи худашон бо як намояндаҳошон, бо як беҳтариношон, бо як старейшини чихе мегӯн доранд ку ҳам хелиё.
ممکن خب به هر حال گپ در جا است که همین توجیک اگر که خواهد که در یک جا یک بهترین شود باید به شخصان نه تنها توجیک آدم من خود رو در نظر میگویم اگر که من همین یک کس می بود که مثلا همین یک کس نه خب می بودن آدم میگفتن که بچم گازا جخیدنگی پیش ده خیلی چی نکه هیچ کره گوش نکه همین کورا که خواستی بگی بکشه نتونستی باز بکه غلطی دی باز بکه حرکت که فهمیدی یعنی که همین самовнушение میگن کو همین خودت باوری کردی همون کرد میشوه من اینا به شما قسم میخورم حوزی اینا خدای طولو خوبتر بدونن клянусь ба номи худо қасам мехудо ки ман пеш аз ҳамин англия омадан ягон ҳуҷҷат надоштум ягон мақсад надоштум иҷа омадан як мисли чӣ буд орзуҳо буд як вақтое ки ман як вақте шава як бор ҳамун англия мерам ихе буд лекин ҳеҷ чӣ дигар надоштам ман ки аз ҳукумати шаҳри душанбе ман кор мекардам дар ҳамунҷа кай ки буромадам рафтам чиз ҳуҷҷатҳоям мегиранд ку чӣ мегӯянд шуна отдел кадров рафтам якта духтарча буд шӯъбаи чӣ мешуд шӯъбаи кадрҳо ба фикр мешуд айдум руман хулосан ҳамун шӯъба рафтам баъд духтар пурсид ки куҷо рафтисти куҷо меравӣ ман аввалаш ки ман ба россия рафтанӣ будам ман 100% уже гуфтам ки ман россия меравам лекин ман гуфтам ки баъди россия ман британия меравам гуфтам фаҳмидӣ ба номи худо як дурӯғ гуфтам ҳамин гапа лекин дурӯғ не аки чӣ гум як гуҷое ки дар ҳамин дар таи ҳамин чизи дилам як дар он то як орзуи майдаак буд ака бале ин ҳамин чӣ буд барои ки падари ман инҷода омадагиай аксу пакс ҳамин чиро гирифтагиай китобҳоро аз ҳамин ҷо бурдагиай ва як ҳамин дирни дилда буд ва ҳамуда гуфтам ки ханда кардида ман британия мерам гуфтам фаҳмидам ин чӣ хеле ки киноҳода ҳастае ку масалан ҳамин кай ки кӯдакҳое ки майдакан я стану космонавтом мега ку ҳама механданд ба ҳолиш мегӯянд ти космонавти чи ти мегӯянд механда ку инам хеле ҳолат буд эҳсосиёт буд ва ман гуфтам ки ман британия мерам ба номи худо россия рафтам 3 сол дар россия зиндагӣ кардам ҳамин чӣ хешид ки программаи work and travel мегум сезонная работа спордум фаҳмидед ина омадам аввал нагирифтанд ҳамун сезонаам аввал як паспорти тоҷикияти спордум нагирифтанд ба паспорти русикияти спордум гирифтам хулоса омадем ҳаминҷа ина истодум дар ҳаминҷа дига фаҳмидӣ бародар яъне чӣ я поверил в себя ба худам боварӣ кардам ба номи Аллоҳ бо як чиз дига мегӯм ин ҳамин 2 рӯз пеш ман праваи британский ман гирифтам вождения пеша и теста спордум ба забони англисӣ ба ягон забони дигар мумкин нест тест шумо як бор фикр не ки ҳамун минаи бародар дар россия ба забони русӣ ҳамун кай ки экзамен чӣ хел қинае ба забони тоҷикӣ чӣ хел қинае хуб англисӣ ман беҳтар нест аммо ман хондум спордум ша дуюм бор якум бор рафтам барои як чеклист барои худ як дидан чӣ хеле дуюм бор спордум экзамени вождения рафтам якум бор ғалтидам барои ки як хатоӣ кардам як надидам ша дуюм бор рафтам ҳамин шаҳри худам 400 километр як 4 соат раҳ короче 4 соат раҳ ҳамин трассаи прямой кати ана шаҳри манчестер рафтам мо дар глазгоем шаҳри манчестер рафтам бо омадам лекин пеш аз рафтан як бародарма гирифтам гуфтам ки биё рафте мара ҳамин то ҳамҷа бар биёр майли гуфту лекин гуфт ки ту намесборӣ ман гуфтам ки чаро гуфт ки уҷада шаҳрҳо дигаранд роҳҳош дигаре ха гапаш дурустае хелиҷа ҳар шаҳрҳо дигар хеле роҳ дорад фаҳмиде роҳи ҳар гуна дорад ки намефаҳмӣ мошина ҳай мекунӣ рахта гум мекунӣ ман пеш аз ҳамон рӯз як видеонаворро дидам оиди ҷинҳо як домулое ки ман ӯро хеле дӯст медорам иззати эҳтиром дорам ба ӯ аз ҳамин бритониё ҳаст лекин покистонӣ ҳаст чӣ медонам ҳамонҷода гуфт ки ҳамин кае ки одам мусалмон қасам ба худо мегирад мегӯяд ки як клянусь аллаҳам я завтра сдам аллаҳ исполнит это твое желание мега фаҳмидӣ
این همجا شیشتگیم این همو یک دو بار سه بار مو چی کردیم افیر کردیم اوید جینا این همجا بانو میخدو شیشتگیم گفتم که من که خودم در باوری داشتم نه که میسپرم برای که من بعد یکم اگزامین که غلطیدم خیلی کمی فهمیدم چه خیلی کار شه فهمیدی چه خیلی جدا باید که خدا احتیاط کنی استهای کنی خب به هر حال این همشتگیم من клянусь Аллахом, я завтра поеду и сдам. Бану михду қасам, ман пагу мирам, меспурум ша, фаҳмиди? Рафтем хайна, споридем, яъне чӣ? Мо ки ба ҳамон дӯсту рафиқомон ба худмон як ваъда тием ё ки сухан кунем ки мо меспурем, бовар ки ният ними давлат меган, ният ними давлат меган. Ними бурд мешава, фаҳмидед? Ва мо бояд намхи настрои худмон кунем фақат. Инами касе ки мега ки ният нака укарад як чанда домунаҳо дуромада меган ки ният нака ният куфр аст инами ният яъне настраиваю себя на чтение намаза не думаю о мирском не думаю о другом только я и Аллах ният настройка понимаешь да иначе как экзамен рафтем настраиваю себя только на экзамен только на удачу понимаешь да их як хел киноҳоя мебини ҳатто амхеле меган Я до конца, до талого чихи русо мегӯям. Ана ин намия мақсад дорум, фаҳмидӣ бардар? Региш дар шумо худованд ёрдам дода мекард? Аз чихе мегӯянд? Аз банда ҳаракат, аз худо баракат мегӯянд. Албатта ки моям ҳаракат кардем, лекин бо хусти худо. ҳамин хато нест бародар вақте мегӯи ба хусти худо ҳамин кор шуд? Не, чӣ ба чизе ки дар ҳамин дунё аст ҳамаш ба хусти худо ҳаст. Аз кадом сабаб мегӯям? Тасаввур кунем ки ман нахондам экзамен ман нахондам мисол ман дар медицинский мехонам и ҳамон мавзӯи ки ман бояд ага экзамен спорам ягон чиз намедонам. Ага ина ман иш гирифтам хела намоз хондам чӣ кардам дуо кардам ки ага ман ҳамин экзамен спорам. аз ба фикри шумо агар ки худованд ман да ҳамин экзамена гузаронда тия ҳамин нақс мешавад ё ганда? Барои ки ман будеше ки ҷарроҳӣ мекунам одамои ҳамчун аст. Шумо худатон гуфтед ки ман нахондам бародар. аст. Хуб, аз банда ҳаракат, аз худо баракат. Яъне ҳаракати ман буд ку да вай бародар ки ман намоз хондам, дуо кардам, чӣ кардам, ҳаракати намозхонӣ не, ин намозхонӣ бародар не, ҳаракати хондани ҳамон мавзӯа. ҳамон чиза фаҳмидед? Яъне ту ки ҳаракат кардӣ. Тасаввур кардем ки ман хондаму не ки хушрӯ не. Мисол уверен нестам, ранги шумо уверен набудед ку рафта споридед. Ҳамин хел ҳамчун шумо уверен нестам ки ман пага меспорам. Ана ҳамина худо вақте ман мегузаронад ҳамин хато нест ки ман пага одама хато чи ҷарроҳӣ мекунам. шумо ҳози файласуфӣ гап задастед бародар, ман ба шумо инам ки бу файласуф мегӯм. Хуб, агар ки шумо наспоридед, яъне маълум мешавад ки худо нахост ки шумо биспоред, барое ки шумо ба ҳамон дараҷа нарасида будед. Чӣ хел аст бародар? Шуд. Агар ки худованд нахоҳад ки ман супорам, это не вмешательство в мою судьбу. Смотри, брат, тогда в чем мой выбор? Твоя судьба уже прописана, понимаешь? Правильно. Ну, чӣ мегӯем ки ҳамин умри мо, зиндагии мо, тақдири мо навиштагӣ ҳаст ҳамаш. Ҳамон китоби қиёмат да як китоб мегӯян, чӣ мегӯян мебахшед? Ҳама чӣ навиштагӣ аст. Аммо мо худмо интихоб мекунем ба кадом роҳҳо гирем. Ман аки иҷо як мавзӯе ҳаста ки ба фикрам хеле чуқур аст. чӣ хеле ки киноҳо да ҳастае ку масалан ҳазорта вселенная, не? Ҳазорта нами олам, ҳазорта вариант, фаҳмидед? Ана мо аз ҳазор вариантҳо якчамо интихоб мекунем. Фаҳмидед бародар? ва аз бе охир вариантҳо мо якча қабул мекунам. Интихоб мекунам ки ба ҳамон равем. Ба фикрам ҳамихе. пас агар ки мо тасаввур кунем ки худованд пешакӣ ҳамаша навистагия значит ҳамаша пешакӣ медонад ку мо кадом имина роҳа, кадом имина че интихоб мекунем. ҳамин хел аста. худо албатта ки ҳама чия медонад, худо албатта ки чия медонад,
аммо боз мегӯям шумо ман намедонам кадом шумо интихоб мекунам Ози чия? ман намедонам кадом шумо интихоб мекунам лекин худо медонад ки итогови результаташ чӣ мешавад агар ки ман кадомша интихоб кунам фаҳмидед мисле ки ҳамин Бале, шумо як тараканбозӣ мекунанд ку так. яъне якта таракана мемонанд 10та роҳ дорад ҳар якта роҳаш як чиз дорад чӣ мегӯянд приз дорад яъне ҳамин бурдӣ дорад фаҳмидед ҳамин шумо аз боло тамошо кардастед шумо медонед ки кадомиш агар кадом роҳ кати равад чӣ як бурд мекунад фақат аммо шумо интихоб доред ку шумо наметавонед гуфта нисбат ба худо агар надорад ку худованд барое ки ҳама чиз пешакӣ медонад вай ҳама чави қудрати худо аст ин муъҷизаи бале агар надорад инҷоба ин муъҷизаи худо аст бале лекин шумо агар истифода бурдаст не агар ман оиди таракан гуфтаистам не тасаввур кунем бе тасаввур кунем як бор тасаввур кунем бародар ки ина ман паго мехоҳам ягон экзамена супорани важна лекин ман имрӯз гирифтам дуо кардам ки пага ман экзамен супорам бале так вақте ки ман дуо мекунам ҳамин фоида мекунад ё ки не судбаи ман мисол навистагия пешакӣ ҳамин хел аст якдам пешакӣ навистагӣ бале яъне агар ки навистагӣ бошад ки ман пага месупорам ман дуо правильно яъне смысла нет в этом дуо не чӣ ба не если всё наперёд написано вот смотри брат ҳамин дуо маънеш чӣ яъне ҳимоят ё ки ёрдам не бародар яъне худованд мегӯяд ки бандам мегӯяд ки худованд чӣ хел ман медонам албатта ки ман уламои дин нестам худо мегӯяд ки агар ки бандаи ман 1000 бор гӯяд ки баъди гуноҳ кардагиш ҳатто ҳамин гуноҳош аз оби дарёҳо оби уқёнусҳо зиёд бошад яъне чакраи уқёнусам зиёд бошад ҳар якта пас гуноҳи кардагиш аз ман хулоса узрхоҳӣ кунад ман ӯро мебахшам мегӯяд яъне чӣ мы требуем мо аз худо ҳамин чӣ хеле ки ман меравам мегӯям ки гӯш ки ба ман ҳамин те илтимос фаҳмиди илтимос худоҷон ба ман биде яъне шумо як дархост мекунед як поддержка фаҳмидед хуб поддержка набошад шумо метавонед худтонам според аммо поддержка это уже як муъҷизаи худо аст ба фикри ман ке ки ман масалан худам мо шумо медонем бародар ки худованд яке аз сифатош справедливие бале я тасаввур кунед ки шумо қати ман буромадед вай пешкунак ба давидан кардем яъне спорта тукас 100 метровка мисол дависодем аммо шумо пеша баромадантон чӣ аммо шумо як аз дастатон мегираду тезтар медавонад вақт ҳамун моменте ки ма шумо дависодем вай шумо мисол дар мошин мешинонад мебарад вай ҳамун финишба мерасонад ҳамин справедливӣ мешавад ки вақте ки шумо дар ёрдам додан мадан не вақти давидан бародар гиромӣ бибинед албатта ки мо справедливӣ ки шумо мегӯед справедливӣ яъне адолатӣ мешавад не адолат мешавад справедливост ба тоҷики чӣ мешавад хуб ба ҳар вай ҳақ чӣ гуфтам хуб адолатона хуб бибинед ке ки шумо ба ҳамон дигар варзишгар боз файласуфӣ як ба як мебуроед вай варзишгар ки аз шуморо зиёдтар хондагӣ бошад аз шуморо зиёдтар кӯшиш заҳмат кашидагӣ бошад хуб адолатӣ мешавад ки яъне справедливо мешавад ки вай бурд кунад дуои шумо бародар дуои шумо як чагум як хоҳиш аст фаҳмидед хоҳиш аст ки ба ҳамин роҳ шуморо баред аммо агар ки албатта ки заҳматҳои шумо аз дигар одам камтар бошад чӣ хел справедливост мешавад не инҷа справедливост ба фикрам намешавад пас агар ки шумо ба дуотон
бурет, тому да, и чихел справедливо мешаем намного. Не, агар ки шумо буред, яъне маълум мешавад ки шумо заҳматутон аз вай зиёдтар буд. Значит, вот это доказывает, что и доказывает и он чики дуо кадан дар кор нест. Не, чаро дар кор Но маъне надора. бародар, Яъне охи худатон гуфтасе ки значит ты бисёр машқ кардӣ, бале? Ҳамин аст? бародар, Соответственно, боз мегӯям. раз ман бисёр машқ кардам, чӣ дар кораи ман дуо кардан? дуо аввал ман гуфтам дуо аз парвардигор ки вай ҳама чизро метавонад кардан. И як чигум як хоҳиш аст, фаҳмидед? Як хоҳиш аст, чунки Аст. парвардигор худаш гуфтагиаст ки агар ки чизи ман ҳамон одам агар ки аз ман ягон чӣ хоҳиш кунад, албатта ки ман чиз мекунам, кӯмак мекунам ёки иҷро мекунам. Аммо ин нишонае нест ки як кас аз мара масалан бақувваттар бошад, ман як скелет бошам, ман худоягам худоҷон ба ман як мускуле бете ки мара иҷро куна. Это так не Тогда в работает. таком случае, чӣ дар кораи дуо вообще кардан ки вақте ки ту мебинӣ ки хай реально твоя наимбари. Дуора паямбар мекард, бародар. Мы просим, брат. Ту метавонӣ ҳози мара занг занӣ бугӣ ки акаҷон илтимос ба ман як кӯмак кун. Бале, Масалан, пешаи ман Аллоҳ худо розӣ эва дуо мекунам ки ҳамин корро ман пеш барад. Ҳамин хаста шояд. ози ин ҳамин савола дар нами тоҷик гӯяса. Ози абсурд. Ин чизи хуб аст. I'm a trucker. Just the I'm sorry. Yeah, we usually do. Вай каси гап задистааст. Озбе ин мавзӯи хуб аст, аммо камтарак файласуфӣ ҳаст, фаҳмидӣ бародар, ки мо инҷо дар файласуфам нестем. Бародар ҳама чӣ файлософӣ ку, ами ҳатто чӣ хел мо ислома нигоҳ мекунам, ин ҳам як намуди учени файлософия ку. Мисол натиҷаи зиндагӣ, чӣ хел ки худованд мисол ҳамачи пешакӣ нависаги, ин ҳам як намуди взгляд на мир. Правильно? Немножко сложно, честно. Хоб ба ҳар ҳол озбеку бародар, ин мавзӯи хеле хуб аст. Ин савола ба он кас дига титра кофир мебурад. Хоб ба ҳар ҳол GMS марҳамат, салом алейкум бародар. Друг. Салом алейкум. Ами гӯш кардастам аз шумора. Бале. Хубен тинҷем бародар. Шигар соз шумо созан хубе. бад не ҳамин шумо гӯед бародар, масалан ин бародар мара камтарак грузит кард, чӣ мегӯям, ҳамин мегӯяд ки оё дуо кардан лозим аст ё ки не. Агар ки мо дуо накунем, оё мо муваффақият мешавем дар ягон чӣ ё ки не? Ҳамин шумо чӣ фикр доред оё дар ин? Мақсад ки нигоҳ кунем бародар. Агар ки шумо тамоми бигем причинора, сабабора бигирен, мақсад машқ кунен, хела машқ кунен, соперниктонам хубтарам бошен, но всё равно метавонад як намуди биғалта ки шумо бой битен, ё травма бигирен, ё неудачный чи удар бизанад шумо да нокаутировачен. Инам хеле биданашам метавонад. Лекин бо моментерам бида метавонад ки шумо вообще суст бошен, машқам накардаги бошен. Лекин чи? Лекин бироен и бибирен соперникитона ки даже не ожидали шумо ки биридан. И ҳамин вақто да вақти шумо машқам кунен, гарани сахтам бошен, чтоб в конце концов бой натенам, шумо да чико кардан дар кора, шумо да дуо кардан дар кора ки чтоб худо шуморо опозорид накуна. И даже шумо кама машқ карда бошен чи? Лекин шумо всё равно надеждаи худо доштагӣ бояд бошен ки дуо кунен ки шумо чи бибирен. И у этого, поверьте мне, тоже есть шансы. Шумо можете выиграть тоже. Барои чи худо способен на всякую вещь. Понимаете? Лекин основа чия ки мо причина мегирем. Лекин дар вақти ҳолатҳои сустӣ монда чевеца намекунем, боварӣ дорем ки чи? Дуо это сильное оружие мусульманина. Дуо метавонад и паси мора бирора баланд, фаҳмидед? Ну, опять же, Всевышний Аллах может ответить на дуа, да? И, конечно же, это его воля, может он также и не ответить на вашу дуа. Бале.
тогда в таком случае есть одно противоречие. Тасаввур кунед ки ана ҳамон одаме ки хатиш буромаде мусобиқа ваям дуо кард шумоям дуо карде худованд наметавонад ки ҳардуи шумоя як намуди кунад ки ҳардутон бурдагӣ боша ҳамхел аста. Ну, послушайте, якумушки, чхелики должно быть у Амхемешева, понимаете? Как мы сказал... То есть от нас не зависит этот выбор? Гушки, как мы сказал, якым кидам это ходо. Мегакуй, Аллах не изменит положение людей, пока они не изменят самих себя. Понимаете? Касаки бехтар мехнат кадаге, албата ичей и основа и умебра. Лекин, касаки мехнат на кадаге, Всевышний тоже может ему помочь, понимаете? А касаки хардуш до кадаге, шмой на халера уардестен. В этом случае, чхельки оята амасей, худометона даже даяк джанги мусульманова кофиро, кида бурдбори работа. Кофирора, барой чмо мы бицен, барочки так пожелал Аллах, понимаете? Я потому что если вы сделали дуа, и он сделал дуа, и вы проиграли, а он выиграл, это же будет несправедливо, что вы одинаково все сделали, но при этом один из вас выиграл. Поверьте мне, нет ничего несправедливости. Дуа это что такое? Дуа это, как говорят, да, в пословице, дуа это оружие мусульманина, понимаете? А дуа заменить к ним причина к этой гушкинен. Вахт к нему хоу к ним, и маш хнак к ним, и надеяться к ним на дуа, это так оно не работает. Дуа в первую очередь, я не думаю, что у всех это должно работать. Имеется в виду у тех, кто даже не верует в искренности, что дуа может приниматься, понимаете? В таком случае, зачем вообще делать дуа, если вы причина и так... основа. Не понял. Ладно, мы сейчас будем крутиться на месте. Вот такой пример. Бардарджон, послушайте меня, причина основа. А если вы хотите делать дуа, и чтобы они принимались, увеличьте свою богобоязненность. Джемес Бардар, я дака, ташаккур зиёд. Джемес Бардар, я дака, ташаккур зиёд. Амин ду Бардар друманаги аст, ям садоушна, я бифамем. Баъд бардаро ҳаракат кунед ки ба забони тоҷикӣ гап занед, ана бибинед. Ҳамин надежда ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Умедворӣ, ана дидед. Бибинед, медонем, аммо истифода набарем. Хуб, ба ҳар ҳол, як бардар друмадаст ку амира крокодило, чай кадом? Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Хубен тинҷа бардар, сиҳат саломат. Созем бардар, тинҷаи саломатон соза. Не, бад не. Хуб нести. Сернаро буд. Хуб нести бардар. Чӣ нестам? Хуб нести. ма вайдай мухи USA даем бардар. Иҷада мо дар ҳоли рӯзай саат 1:16 рӯз. Нағз. Аз он нимо соатум. Сози тинҷи саломатит созай. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Аҷикай косфраш. Чоп керим на наслитон. Насли рӯ. Ана афғона. Чиро бировардиша бардар? Ҳақурат мекуна, ҳақурат када шина дига бардар мо дига. Ҳамон зугша кам киштам биёхи ту буримеши. Не дафшки дар. Ман ҷароси гап бардардон чира дидам? Ҳамҷа кам гап зада сабде. Дар бораи яъне инсон агар чизи хича накунад, если человек не поменяется, Аллах не может, ничего сделать, как я понял, да? Аллах субхана ва таала мега ки бародар паласи худ на самом деле бояд ҳаракат дошта бошад дар алиш кардани худда. Яъне ты стремиться мекунӣ ҳамин тараф, алло бо мисол чанд дарора барои ту ӯй мекунад. Яъне чӣ хел, яъне мехонӣ, яъне чӣ хел изучат мекунӣ, яъне чӣ хел махсус аку бародар ман лаҳҷавӣ баъдам тоҷикӣ гап зада наметавонам. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки умрмон дар ҳамин федератсияи Россия ҳам гузашта, бо федератсияам расам берунтар да бародар. Не бародар лаҳҷа чӣ лаҳҷа гап зане фарқи не. Мо як масалан бибинед бародар даъват мекунем ки
همین کلمه زبان روسیه استفاده نبرن دعوت میکنیم کوشش میکنیم فهمیدید برادر ببینید مثلا ماشاءالله شما که گپ میزنید البته که شما همون کلمه زبان توجیکی هم میدونید فهمیدید اما استفاده نمیبرید چه و که همون استفاده کلمه نمیبرید. استفاده نمیبرید چه و چنگ زده میشود بعد فرزندتون هم رنگ خودتون برون میشود گپ زنیشون فهمیدید بعد فرزند که ندوند بعد دیگه زبانی ما هم نیست نابود میشه خیلی میمرد میرود فهمیدید برادر و این خیلی افغانای و این خیلی افغانای پدانت میدونن یخیرش میگن که نسل روس میگن فهمیدید برادر اگه شنیدار ما تو هم سال 2019 بسیار چیزا رو نمیدونستم با خاطر الان مثلا وقتی که بعد استا همه از 100 سال پیش کارو چاقیب تو دادم مثلا خوندم دا گوش کردم با بسیار آدم را در همین مسئله که مقصد توجیک داده این نمیدون این پاهتو بسیار زلالای سخت آوردگیانو نمیدونم وقتو با سوال میتی با همین ابراد نمیستورم با مثلا پارالل و سوال میتی ابراد میگه خرم دوش هم خالی میگه که ما اگر خل نمیکردیم نسل نیست میشید میگه فهمیدی؟ سلام علیکم. خب به هر حال مشکلی نیست تشکر زیاد برادر باب یه چیز دیگه را قید کردنیم با این برادری بگیم عبدالسورده که پیش مقصد که شک وردن برای دعا و این نمی چیز ده باید بفهمیم که سوتی دعا چیه انی پروسه فلسفی هوا خودمون فکر کردن گیریم یکم از می دینی با موزن دعا положение چخلای در اسلام یعنی چخلای سه положение داره یکم положение که خدا میتونه بتاتا دعا اجرا کند فهمیدی یعنی دعا اجابت شود چخلی که میگن دیمش отвести кнат до судного дня. Я начхел кмефам до روز آخرت چی судный день да батра быта як чизи хубтар. Сеймаш баму чи дот исполнять намекна лек ягон бедствие дига чечко мекна тда мегзарона ягон бедствие ки да зиндагид метонис бышава аму чиз нест мешава. Фамида ина ми се чиз метонам бышава барами унаму ответи ки у боеци ки мақсад ки бой додаги удамо бувари дорем ди чизи дигаш положение دیگه دوش دچی رفتگی برای انشالله دوی مسلمان خدا هم قبول میکنه و همین سه положение ده دوش هسته برادر اکا ویدیوش نام چیه برادر؟ نامی من چی گم کنه؟ توجیک بچه اکا توجیک بچه بخشش که ما نه مشکل نیست ریلیگ دیجا شده و نقشه اگر که وای باشه تو نه به دیگه تیما میکنه نه این موضوع خیلی با من نه برادر موضوع با من خوب است لیکن باز ما میگم مثلا از یه دقیقه برادر مثلا ببینید من این گونه سوال‌های خیلی عادی قبول میکنم با من مشکلی نیست عادی این گونه سوال‌ها یا که موضوع گپ زدن موضوع برای یک خیلی این توجیکو باید عادی موضوع گپ زدن یک مشکلی نیست آدمی سالم حق و حقوق دارد عادی هر گونه موضوع گپ زدن و که ما عادی موضوع دینی گپ بزنیم بهترین موضوع است اما از سببی که آدمایی هستن که چه میگن خاص سواد نگویم کم ترک بی‌تمیز هستند فهمیدید کم ترک خودشون عزت احترام به دیگران ندارن میدونن همین کفر میگوین البته که به ما ضررش نمیرسد آنها به خودشون ضررش میرسد فهمیدید برادر و خب به هر حال باید گپ زنه ببینید من یک موضوع برداشتم یک چند قدر پیش اوید بزرگان توجیک که حتی از سبب یک سوال دادن مرا خلاصا کافرم زردشتیم همچی بروردن انا این سوال اگر که تی یک 100% کفرت میبرورم فهمیدی برادر خب خیلی کفتن گیری میگوین کو توجیک باید کوات توجیک باید بپره این موضوع توجیک باید بپره اگر که توجیک خیلی سوال نتیه پس دیگه چه میپره به هر حال توجیک یو اس برادر روزی نمی سخن تیم شد توجیک یو اس مرحمت برادر خوب انتیجن سلام علیکم رحمت نازیت خوبیت کارو خوب بعد نه زنده باشید شما خوبیت سوزد رحمت شکر بیادت بسیار موضوع خوب بسیار موضوع
کانی خیاک چیز کنید نکی کشوی جلب تامین کننده. آورده مقصد مسئله همین دعا با گفتنی است. خب باردار با فکرم زیر دست هست یازش چست نیسته اون برادرم ده همه امریکای رنگی خده که از تلفن کرده گشه علیکم سلام و رحمت الله. علیکم السلام. خب به هر حال میدیم خودم نیست. اوزتون هست یا پیدا میشه یعنی در مسئله دعا گفتنی همین است که خود پیغمبر خدا رسول اکرم محمد صلی الله علیه و سلم گفته است که привяжи своего верблюда, а потом уповай на Аллаха. окей То есть اشترات آورده میدان به سر داده و پروردگار اشتری من نگاه کن پروردگار اشتری تو نگاه نمیکند مقصد کم در گوسیل کردن در کرو که человек получает то к чему он стремился مقصد از معنی دو در این باره در چیست معنیش که مشتری خوش رو بندم لیکن دو باید کنم برای چی؟ به مقصد اون که برادر به مقصد اون که وقتی که شما اشتر رو میبندید و دعا میکنید شما уже بعد که مقصد نوبسته شما اوپوت کردن نمیتونید для того чтобы уповать на Всевышнего надо усилие какое-то усилие приложить. بله وقتی که من بستم چرا من دعا کنم من کو بستم و چی نکنه دعا کنم برای که برادر یکی از سبباست که بخشید یک میبود میدوزدتش یا که یا که خود اشتر به دهنش رسمونه کشوده میگریزد خد دیگه و دیگه و دیگه و دیگه وقتی که شما از طرف خودتون یک مقدار معین قوه میگذارید برای یعنی در امن نگاه داشتن اشتر خودتون و بعداً یا که درتون قلف میکنید اوجه باوری حاصل میکنید که در قلف کرده و میگوید که پروردگار همه چیزی که از دست من میومد من کردم آینده همین رو من توکل به تو میکنم امانت من در دست تو وقتی که من این طور دعا میکنه طلب کردنه که من میخواهم نه و مقصد اونه که به تو من همین امانتم رو گذاشتم اگر که خیر تو در آن باشد که همین اشتر زنده ماند به خیر است اگر سحر بروم که گورکو خوردنش اینش هم انشالله به خیر من است وقتی که سحر برومدید که درم خلف کردید و دعا کردید و گورکو خوردنش این معنی اینو نداره که این بر ضرر شما است برادر این به خیر شما بود شما برای چی دعا کرده وابشه برادر این یک موضوع برادر نمیدونم من بله. شما مقصد این گرده و گشته و من به دعا یا طرفونه به دعا یا ورنه طرفونه تو چراغ پیش کور است مقصد برادر نگاه کنید ده یک سوال دیگه آید همین چی میگم شما با پروردگار وقتی که شما نمیبینید بد نباشد باورش نکنیم نمیبینیمش که ما گفته نمیشود که یا که من عقل شما نمیتونم که همین عقل شما من دیده نمیتوانم همین خیلی هست این معنی نداره که شما به عقله همین برادر که همینجا قطعی همین برادر بحث کرده اما شده شما میتونه که فهمیده که من عقل دارم یا نه نمیتونم فهمیدم من اگه میفهمم اما بعد که صحبت میکنم بعد میفهمم یک سال آدم شما میفهمید گوش میکنید میفهمید که وای آدم کم عقل است همین کلاس میتونه فهمیده همینا بعد از اونه که عزت ندیدن نه دیده شما چی خیلی به صحبت کردن چی میفهمید که کم عقل شما میتونه شنوید برادر دیدن در کار نیست از شنویدن شما میفهمید یک جا که من به عقلم باور میکردم این چی به بله آخه همین وقتی میشنوی تو میفهمی که همین آدم کم عقل است یا نه خب و دیدن چی میفهمی ای برادر باقل سبحان الله تو چی با بحث کرده سی نه همین قشمه را بگو اکا جان به توقت کنید سلام و درود برادر ماکس ان چی ماکس مرحمت ماکس فوریور که خوندن نتونیست استم ماکس فوریور خوب انت اینجا برادر مرحمت گیرون کنید چی تو میکروفون تو یا صداتون بلند کنید حتی اینا آوازم آمده است اینا اومد البته خوب انت اینجا برادر صحت سلامتین الحمدلله شکرانه خدا شاکرم خدا سوز آمدین بد نه شکر خدا برادر من همی برای یک چیز بسیار переживать کرده بودم از حسابی که وقتی یک توجیک سخت پدودید کرده بود کو بعد درباره هوای گاو زده بودی من همین عاقبت همو کارا با فهمیدنی بودم که یک جورای نزدیک همو کتاب
мақсад падудар монда мошиноро гирифтам штраф кардам ҳами чиз мара бовар ки ганда дирнаки чӣ кард ки мақсад ҳами обрута дар пеши ҳавай қариб резонда будан ку дар пеши ҳамун бародаре ки хес мақсад виручат кардишона ҳами история оқибаташ чӣ шида буд ман ҳамира гуфтам ҳатман ҳақиқатия бурсам хуб ман ба шумо ҷавоб диҳам бародар. Ташаккури зиёд зиндаву сарбаланд бошед. хулоса албатта ки обрӯи ман дар назди дӯстам аврупоӣ нарехтааст, чунки вай маро хеле хуб мешиносад, хеле марди хуб аст ва ҳозир ман ҳамин як ним соат пеш гуфтаиста будам ки маро ки як праваи мошина спурдани будам, гуфтам ки маро ҳамун 4 соат ҳамун дигар шаҳр мебарӣ, 4 соат мебиёӣ. майли гуфт мушкил нест гуфт, яъне ҳамин рӯзи кории худашро ба ман ҷиддо карда дод ва хеле марди хуб аст. Хуб ба ҳар ҳол катию бачаҳои тоҷико ҳамсӯҳбат шудем, гапҳомон нарафт, фаҳмидед бародар? ман фаҳмида будам гапотон гирехту гапҳои пасту баланд. Бале, гапҳо нарафт ва баъд бача ха гуфт ки гӯш ки ман гуфтам ки мехоҳӣ ман метавонам ки чегум як мавзӯи калон кунам дар саҳифаҳои иҷтимоӣ партоям, ман метавонам аксошам монам як чизи бузург кунам ки ҳатто дар ҳамон тоҷикистон хулоса чиз кунанд, чорабинӣ бинанд. гуфт ки не, дар кор нест гуфт. Ана ман ҳозир ба полис муроҷиат мекунам ва полис дигар ба онҳо хулоса чӣ коре ки мекунад кардан гирад. Яъне инҷа Бритония ҳамин Аврупо ҳамин аст да, яъне соқит мекунӣ аз гарданат, фаҳмидӣ? Агар ки ту бо дар паю бача равӣ ва дар зери хонаш бинӣ, бар зидди ту ҳамун полис бо кор мекунад, мегӯяд ки you're chasing, яъне ту преследуешь гапи туғри 100%. ва вай бача хулоса ба полис муроҷиат кард ва баъде ки муроҷиат кард бо як ду бор дигар штраф омад ба ҳамун бача. мара ҳамин кай ки штраф меомад, мара мегуфт ки бародари биҳолам омадеста полиси ҷамъи қасос кор намекунад, хаб бигем иштибоҳ намекунем, аммо мегиранд, аммо кай ки бибинанд ки он ка чи аст, бо тимболи ҳозир асабе ки муҳоҷиро хеланд, хулоса ба полис супурдем шуна, ман дигар наметавонам бародар. Ба полис супурдемша, ман катию бача уман як рӯз ман да занг задааст, мегӯяд ки ман чиз кунам, ҳамун видеота кур ки гуфт, ман гуфтам ки ман кур намекунам, хулоса гуфтам ана барои кори хутаби гуфтам тамом, ман намедонам дигар. ман медонӣ шоҳаким дар дасти полис хорошо, мақсад ки ту як дар ғариби худат тоҷик бача як тоҷики худта дар ғариб дастгирӣ кардӣ ки ҳамин мардакам мақсад зиндагиша пеш бара. вай одам мехеза мақсад дар пеши одаме ки независима тоҷик ҳам нест, як одаме ки европеец бигем гирифт мақсад ҳами розӣ шид. оқибат да бо ҳамиё барои ҳамин хубӣ бо занг зада тара угроза кардаиста буданд, гапҳои ҳархела зада. ман охи ҳамин чиза гӯш карда ку асабон меҷӯша ки баъд мо ҳамин тоҷико мегӯем, мо тоҷико чӣ баба пеш намерем, аз ҳисоби чӣ? барое ки мо бояд аҳл бошем, якдигариро поддержка кунем, дар ҳиҷое набошем, мо беҳад бисёрем, якдигари моро поддержка кунем, нигоҳ кунем, айдаст омодагиро кунем, но омада дар ғарибӣ бо тоҷика бо хеза падудар монаву да проблема гирифтор куна, ма рости гап анами чизда камтар вообще ма ақлам намегирад хеле чизда ки бахшиш дар пеши гапат, бахшиш бародар, илтимос. мақсад ҳамин дар таҷрибаи зиндагӣ ҳамин тоҷик мардам гап неста, ё ҳама зимлякои ман ҳам зимлякам, бовар ки шер нар ҳамин дар дирни худмонем гап хабар мекунем, аз дирни худмон берун ягон гап хабар карда наметавонем. ҳамира мегум охи, ҳамира мегум шер нар ҳамин кароч ягон кор мекунӣ ку фисабилиллоҳ мекунӣ, яъне айдил ме ба хотири аллоҳ мекунӣ, дигар спаминат намекунӣ ша. Гапат маъқул. Ini первый случай, ма просто медонӣ чӣ гуфтани чанда? Ман 84. мо айтм майдаем не ки бо бисёр ҳолатҳои айда безебоша дидем. И бародарам хеле красива фаҳмондест, и бародарам хеле хушрӯ фаҳмондест ки мутаваккалша ба худо кардам,
همون ملیسا پوسکای разбираться کنیم همین مملکت هم چیزا طلب میکنه هم قانونی همین مملکت از با در تاجیکستان ای دا بدتر شده ای مملکت دا بدتر شده از لوبوی چی همه چیزش همون همون چیزا برابر شده گپ так ҷост баробар гапа туғри не ки просто ҳамин шоҳаким да ганда вай кардеста буданда ҳамучаин ман ҳамин гапоша гӯш карда ку ман даги будам асабомам ку вайрон шид ки чӣ хел мегум ҳамин бача хубиша расонда ҳамиёра ёрдам кардай дастгирӣ кардай дар хариди европа дар тарафи англия ёрдамшон кардай о хесян ира падудар мондиами хесян як коро кардиам охи не ҳамин қайд ҳамин чуна то ҳамин дараҷае овардиам нишон додесисам менталитети хаймо дигар ҳамин бача як хелша бахшиш бардорҷон дар пеши гапет ҳам як хелша падару модараш ҳамин солҳои ҷангина 90 иси солки 93 95 97 падарои не ҳамин мужикои худмон падарои ҳамин падарои мо амакиёмон мисол ягон ҳамин чизомон ай мамлакат берун шидан ки мақсад як тиканон ёван фарзандашон калон шаванд фаҳмиди чернар мужикои ҳамин чӣ хел бигум та ихали тарбияи ихали мардонагӣ гирифтагӣ нестанд занак калоншон шудагӣ фаҳмиди чернар нестанд ман медонӣ бо гапам да чиай ҳамун ҷураи аврупоиш ки гапша гирифтай ҳамин шоҳакима корша буд кадай ку аката представит ки вай чӣ фикр мекунад ки ина мисол тоҷик хича дар давлати мо чӣ кор кардестай анака вай представлениша просто фикр кун медонед фаҳмидасти бале медонед чӣ бардоро хулоса ин ҳамаш сабаби як бемантиқӣ бесаводӣ аст ва ман фикр намекунам ки ин аз сабаби ҷанги шаҳрвандӣ ва дигар чиза ҷанги шаҳрвандӣ 30 сол 34 35 сол зиёд шуд гузаштагиша гап дар ҷое без наказанность яъне ба ҷавобгарӣ накашида бибинед бародаро кай ки одамо нами тоҷикистонам бигирем нами саҳифаҳои иҷтимоӣ як бор бидуред як бор бибинед чӣ гуна одамо ҳарф мезананд чӣ гуна сухан мекунанд фаҳмидед як бор як тасаввур кунед ки ва ин гуна сухан нами тикток не инстаграм ин тикток дар бо ҳақоратҳои блок мекунад як бор барои худ инстаграм дуред як видеонавори оддии тоҷикистония кушоед зери комментариёша хонед чанд қадар ҳақоратҳо ҳақорат модар падар ҳақорат саҳифаоша мекушоӣ алҳамдулиллаҳ панҷвақта намоз ла ҳавла вала қуввата илла биллаҳ ва ғайра ба худо қасам ман бовар ки гап да 100% розиём ина ман ҳозир худам дар ҳамин амрикоюм ина 2 сол шуда ҳамин ҷадаюм ҳамин тоҷики худмон да пеши гапа дами сразу да ёдам зад алҳамдулилло мошалло пула рӯе ки хоната снимат мекунам гап нест авача мардак ислом да наздика пула ро иш кардем омадем оила семейна медроем на хонай на чия бача чико мекунӣ инам ка наровна нести худмонам хали кардам значит чернар бахшиш чернар ман кӯтоҳ мекунам гапома мебурам иншалло ҳам дар ғарбия ҳастӣ бародар таваллуди 84 махдуд бояд ин тоҷик субҳаналлоҳ ҳаракат мекунем мисол изменение мисол ман ҳамин ягон хатогира уже последнее время ҳам хали шудагим да ҳамин ягон хатогира да ягон кас мебинам ку ҳамн чиза дахидм мекунам короче намегум дахидм мекунам ҳамин чиза ман дорум ман дошта бошам ҳамин чиз избавиться мекунам фисабилиллоҳ ё ки мисол аллоҳ дар мисол давом мекунам ки хайр парвардигор ҳамин чизо маро ё дур ё ки паноҳ ба сӯи ту мебарам ҳамин чизо баъд бародарҷон мисол хайр ози ина ту дар америка шернар нигаҳ кун ҳамиҷадам як хамидан омадан ҳамаро ҷазир кардан ҳама чӣ кардам иша фрев кард иш зани иша расид иш фалон кард иш бесмадон кард субҳаналлоҳ и дар ягон ҷо будагӣ неста ту чӣ хея бародари мусалмон та ту медонӣ бародарта мисол кор кардеса ҷойда мисол раҳ дай ту миёи зани ҳавая движение мекунӣ инҷо як галактора ҳар як чизи ёра аҳамият бутӣ ку шери нар ба худо қасам уже асабо мекана ман просто медонӣ бародари азиз чӣ мехом ман медонӣ чӣ мехом ман мехом ки мо тоҷико мехом ки ҳамин
поддержка бошем, дружни бошем. Дар любой ҷо ку хеле гордост кади гап занем ки мо тоҷикем да. Як кафомо нахандан ки ин аёз тоҷик гуфтестай, мисол тоҷик ба сари тоҷики хиша дар Россия дига нацара овардага ба сарша. И хеле коро бисёр шидагам. Ай ҳами чизо мехом ки ба худо Салому алейкум ва rahmatullohi va barakatuh. Rahmat barodarjon барои суханотон. Ба худо хирсан шудам қайтон ҳам суҳбат шудам. зинда бошед. Аллоҳ меҳрубон муваффақ мумкина ширна. Зинда бошед. Фақат дар раҳи худиш. Ташаккури зиёд. Фақат дар раҳи худиш ширна. Ташаккури зиёд. Салому алейкум ва rahmatullohi va barakatuh. Зинда бошед. Як чия мегум, ин ҳами масалан мо бояд аз ҳамин чеченцо ба номи худо ягон чизаст. Як намуна гирем. ибрат гирем. Ибрат албатта. Ибрат, бале. Ман дар Астрахани Россия зиндагӣ мекардам. Дар Астрахани Россия зиндагӣ мекардам. Доғистониё, чеченцо, осетино, ана кумико, хат Доғистони ҳар хел миллатош ҳаст. Хулоса ҳар гуна одамо зиндагӣ мекардан ва бояд кунед беҳтарин ҳамин шахсиятҳои чӣ гӯям одамсурат гӯем. Беҳтариношон ба номи худо ҳамин чечено буданд. Ингушо буданд. Ман яке дӯсти беҳтаринам ҳамин як ингуш ҳаст ва ҳамин осетиноам хубанд. Осетиноам карачевоям хубанд. Хуб ба ҳар ҳол тоҷикон мисли ҳамин доғистониан. Доғистони ҳамин дикиян. Чӣ мегӯям дикиян. Фаҳмидӣ? Яъне ки бисёришон ҳамин Россия мераванд ва ву чӣ надоранд, хеле ба ҷавобгарӣ намекашанд. Ана чеченцоя бинед ки як фарзанд ин ҳамин ҳақорат мекунад, ҳамин кори бад мекунад. Падару модару хоҳару авлоду аҷдодша хулоса даъват ки ина ба ҷавобгарӣ кашӣ. Ана ҳамон тоҷике ки Амрико меравад, дигар давлат меравад, агар ки вай фикр кунад ки ман ҳозир ҳамин гӯхрия кардистам, аз пишти ма падару модару хоҳару додару дигар чия ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, бовар кунед ман бовар дорам ки 50% не 100 не мумкин 70% зиёд тоҷико дигар ба гӯхрии хеле даст назананд. Аки ин корое ки мекунанд ки як чизи оддӣ ҳаст, фаҳмидед? Чизи оддӣ, одамкишӣ не, ғоратгарӣ не, ҳамин даст ба ҳамин ҳуввияти худ, ба ҳамин ахлоқи худ задан, фаҳмидед? Ва албатта ки ба ҷавобгарӣ намекашандшонанд, баъд дигар ҳамин мисли саги бе чӣ мегӯянд бегиребон дигар ҳамин биромада ҳар гап гуфта мегиранд, фаҳмидед? Ям як маданияти паст аст албатта ки хайн ҳамин стримо ина дидед медури як мешини ман ҳами бояд саволи дига доштум та Шаким бахшиш гап та гирифтум ҳамин як аз Узбекистон як саг хест ҳамаи тоҷикои мора модарора ҳама хоҳарора ҳақорат карда буд. Худат ба фикрам в курси ҳамида. Баъд аз ҳамин Амрико аз номи дига тоҷико як нафар меброяу ба ӯ хеле суханои шуқати гап мезанад, мақсад хеле ҷон када гап мезанад. Ман рости гап ҳамин чиза камтар ваем нагирифт. Лично ман считать кардам это неправильно было. Бояд вая порицать мекард. Бояд вая как-то гуфти гапо ҳамин хел дипломатично раз пишти тоҷико биромада гап задаси хорошо, это я приветствую. Но то бояд вай одама ҳам хеле мекарди ки чтобы он вай барои ки вай здрава, вай маст набуд, вай здрава хест и гапора гуфт. Вай мефаҳмид чӣ гуфтестай. Ҳамаи гапоша вай осознанно гуфтеста буд. А баъд раз вақт мегзара, просто мега ки хай бахшиш и всё, ҳамин қадр тема бояд бимра. Но эхе бояд набоша. Ирӯз яташ гуфт пагаятаи дигаш мега. Шумо ё не Шоакин? Шумо як бор дуроед, аммо мо як ду рӯз пеш ман партофтум дар TikTok куриш кардан. Ман партофтум як видеонавор, ман дутаст. Ман ёки дута ёки сета видео, дута ба фикрам видеонавор кардам, якта. Ёки дута ёки сета видеонавор кардам, оиди ҳамон узбак. Ана якташ ба забони русӣ кардам, якта ба забони тоҷик кардам. Ва оиди ӯ нафароне ки дар Амрико ҳастанд, бибинед бародар, албатта ки ба фикри ман аввалаш ки ба ин гуна одамо сарбасар шида брат, бародар гуфтан дар кор нест ба фикри ман. Ман анамина инаи видео. Бале. Як дақиқа бародар гӯш кунед. Як чанд вақт пеш як тоҷик дуромад, дар ин ҷо мара дар комментария ҳақорат кард. Ман бардоштум ҳозир бести бародар. Бардоштум шаб баъд брат гуфти салом алейк кард бародар. Ман гуфтум гӯш ки ту мада бародар нестӣ гуфтум.
ты надо хичка нести. Бале. Ты, нахуй мне такой брат нужен, который заходит материться, а когда я его Да, приглашаю да. к лицом, он начинает по-братски со мной общаться. Это лицемерие. Это уже шакаловский подход. Это Бале. шакаловский подход. ва бибинед албатта ки ӯ амрикоӣ ӯ парвиз буд ба фикрам албатта ки одамое ҳастанд ки мисли мусалмонон фикр мекунанд аки ба мусалмонӣ албатта ки дуруст ҳаст вай бачаро бахшидан ба мусалмонӣ. Хорошо, да. Ҳозир Худованд бахшандаи мо кием? бале не Тугри. худованд бахшанда аммо шариат ҳастай. фаҳмидед? Тугри. яъне агар ки шумо да ягон кас зарараш расон я шапалоқ зад шумо ҳаққу доред ки вай бо шапалоқ занед ча набахшед ча фаҳмидед? ва кае ки одамо биромада айноми миллат гап мезананд ва ё бояд ки ҳар як каса суол кунанд оё ту розӣ ҳастӣ ё ки не. Масалан маям пурсан ман мегӯям ки не ман як шапалоқ ма мегирам бахшиданша худо бубахшад бандаи худиша не ки ман намебахшам чун банда фаҳмидед ман мехоҳам ки як шапалоқаш занам то ки вай ҳис кунад иззати эҳтироми моро ба ҷо биёрад фаҳмидед? ва албатта ки акаи парвиз бу акаи дигар номуша намедонам бибинед онҳо як феъли мусалмонӣ кати рафтор карданд ха ман намегӯям ки дуруст нест мумкин хуб бошад лекин дар рӯзи имрӯза дар ҷаҳони имрӯза и дуруст намеояд умуман правильно вообще дуруст намебиёвад. ҳозир нами рӯз як чиз тамошо кардам ҳамн духтаре ки зани бивалай ку вай касалай ба фикр касал нестай дуруст касалай нестай вая ба ҷавобгарӣ кашидан қазоқистон қирғизистон розиск додагиан ана вая бу гапҳои бадам задагӣ нестай киргиза вы это вы то гуфтагия қазоқа и паданала думада ҳамара модару падару тариха иқтисода як гапҳои задагия ки бо статистика овардагия ва бовар кад фаҳмидед хуб ба ҳар ҳол ма асабма бовар ки ман хали чизода охи ман намедонам мами намебардорумда охи ман меистом мегум охи ну как ты кто тебе дал такое право что ты весь нацияро ты ақорат кунӣ ты ки худат ина ты представить кун хуб ҳастанд как так можно охи ҳастанд хеле албатта ки хеле аблағоята нестанд агар ки тасаввур кунед ки блогере ки 300 000 зиёд обуначӣ дорад забони русия медонад забони худаша медонад бо мегӯяд ки ҳатто вай гуфтагӣ буд ки ман падарам тоҷик аст ҳамин гуна гапҳое задагӣ аст дар комментариёш ва тасаввур кунед ки одами як солим вай аки типа солим ном дорад ин гуна гапҳое мезанад тасаввур кунед ки одамое ки 1000 фолловер доранд ё ки 2000 фолловер доранд чӣ гуна гап мезананд чӣ гуна нафрат доранд фаҳмидед як комментария бидуред бихонед анака представить кун ки вақте агар дар бораи чеченсо як кас як чи гап зана ё аввал настигат мекунанд аввал як дитаи мезананд баъд камерада меган ака бахшиш пурсид не вай ака бародар надодагӣ вай ака бародар медонед ӯ чеченсо да давлати худишонанд фаҳмидед якмаш ӯ чеченсо и короя да узбекистон да тоҷикистон да қирғизистон да дигар давлату кардан наметавонанд якмаш медонам ана узбекистон и бу давлати худишай фаҳмидед вай аз ҳамон узбекистон вале буромадагӣ нестааст фаҳмидед ина як чиз аст агар ки вай и гуна короя дар россия мекард ба фикрам тоҷико вай мекуфтанд меюфтанд мекапиданд тоҷико да ҳамон россия хеле чиан мо чӣ як чиз аст ки бародар бибинед ҳамин чеченсо доғистониё қавқозиё мегӯянд иқа чиянд охи ҳамаш як сабаб аст барое ки шаҳрванди русия ҳастанд агар ки онҳо шаҳрванди русия намебуданд мисли ҳамин тоҷики ӯзбек қирғиз ҳамин сара хам карда мегаштанд ягон чӣ дигар надоштанд бовар кунед туғри гапати не ки инами то что тоҷикое ки шаҳрванди русия доранд ку ман ҳамин отношениёро мебинем ку по-любому ку паспорт ягон хел роли бозӣ намекунад ҳамин тоҷика по-любому мегам ти тоҷики ты приезжий ты гастарбайтер ман ҳамин 2 сол истодам ҳамин 2 сол истодам шуаки бовар ку ҳамин дар россия аки забони дуюми мо ҳамин постоянно ирисӣ буд ки мо даври советӣ таваллуд шудагем ҳамин дуюм забон мо ирисӣ гап мезадем охи дар тоҷикистон дар душанбе мақсад россия мо да по-любому наздиктара ба назар дигар давлатҳо мо россия мерафтем как дружественная страна
Но хози то, что творится ку, инаи бо община пайдо кардияну, бо гап хабар инаи чизош резтай тоҷикора мегиранд, меган ти иммигрант, мезананд шонаву, издиваца мекунанд, инами дили ҷигару мереза бовар медони кишвара чӣ ки мехоҳам ки ҳамин тоҷикои худмо хезан раванд Европада кор кунанд, ҳамунҷа дига бовар ки бародар ганда як барои чиз вай аст озиқ мешавам. як чиз аст ҳамин худи русо мегӯянд мегӯянд ки после пожара хуй насоз мегӯянд фаҳмидед ҳамин агар ки шуморо Нафаҳмидам. бар зидди шумо ҳанами шумо дар амрико ҳастед агар ки ягон кас фарқе надорад вай амрикоӣ аст рус аст тоҷик аст чи аст чизе касе ки бошад набошад бар зидди шумо ягон сухани бад занад агар ки шумо як бор қурт кунед хулоса қабул кунед вай ба худ иҷозат метиҳад ки дуюм бора сеюм бора чорум бора бар зидди шумо ягон кор кунад фаҳмидед позволят кард значит позволит кард ҳамин правильно кай ки бар зидди шумо инам ки гап куро мешавад шумо ҳатман бояд ҷавоб диҳед фаҳмидед ман дар русия кай ки дар донишгоҳ мехондам як духтари рус ман дар донишгоҳ мехондам ман хеле чӣ набудам одамо ҳамаро ман иззати эҳтиром ман медонистам дар пеши тамоми миллатҳо як рӯз як духтари рус баромадааст ҳамин мара чӣ гуфт макаки гуфт инам хеле гапо гуфта фаҳмидед ба номи худо инами буромадем ҳамкурсмай сана ямко то ҳол номш хушу як духтари хушу вай беақл бесаводӣ инами дастша қабидам ҷабе гуфтам дастша қабидам ба номи худо зер кардам шаки дар кард дасташ гуфтам ту чӣ гуфтӣ чаро ту хама гапи чагон камтара дуғ зада гуфтам и чӣ хешед ки ту себе такое позволяешь ба худат и чизора чиз кардасти иҷозат додасти ман тра ягон бор гапи бад зада будам ё ки не як бор дига ҳамин гапа дабозади аз ира бадтар мекунам сар додам ша баъд рости гап дӯсту рафиқ бо наздиктар шидем бо иззату эҳтиромаш дига шид ҳатто мисли ошиқ маъшиқам як вақто чӣ шида буд аки ман аҳамият намедодам ба ҳар ҳол мегӯянд ку одам кай ки ҷанг мекунад баъдаш дӯст мешаванд ку яъне агар ки ту хоҳӣ ки як кас эҳтиромат кунад бояд ки нишон тии худата кӣ ҳастӣ чӣ ҳастӣ фаҳмидӣ албатта пас но чи баъзе мо замонаи ҳамин дадем что силой мы должны доказывать да что с нами так нельзя шумо бояд ҷои худтона донену и бояд уважение худтона донед это всегда так это всегда цивилизованно не вот эта сила с позиции силы это всегда и ҳамавақт ҳам хеле буд аз ҳамун даврои қадими дунё одам касе ки намиҳози амрико с позиции силы работает со всеми странами мира кати ҳамин тамоми давлатҳои дунё ҳамин қувва кати гап задестай чӣ созишномо чӣ иди нахӯй мега дар ҳамун оне ки дар гапи туғри яксаду чанд давлат неки ку чиз мегӯям дар ҳамон оон яксаду дусаду чанд давлат аст ҳама мегӯяд ки дар ҷанга бас кунем дар украина ё ки дар ғаза Америка як худаш немегӯяд права вето дорад аки ҳаққи чиз вето дорад медонам не политика ҳамин хелае блок мекуна пастана гапи туғри но иҷада ту медонӣ ки свободна метонанд дар любой ҷо намозшона хонанд ҳичка кор надоранд намеган ту тоҷики ту ки ту айгиҷо омадаи корот надоранд ҳама қати фақат улыбка ба хирсандӣ гап мезананд эҳтиромона ҳамин дар ҳамин москва будам саҳар дар метро ҳам як кӯчара пурс аз як одам бовар кам тавара бикому мега бизан катишон назани слишком злой стайкону ман намедонам ман ҳайрон мешидам ки чӣ ба ё инқадр злояна хеле чиан тобака нисбати худмо агар ман шаҳрвандиша гирифтам офтоба неки намехоҳам дига рафтам офтоба намебинанд бародар вазъи зиндагӣ қасоз нест бародар бисёр чизо ҳаст масалан шумо ки дар ҳамон тоҷикистон ё ки амрико як бор бинед ҳама ҷуда офтоб аст дар амрико офтоб ҳаст инами як офтоби худаш одама иваз мекунад як фикриша як настроениша албатта мебуроед офтоб бибинед хирсанд мешавед ку туғри не ки ман фикр мекунам ваёда офтоб дахл надора медонӣ барои чӣ ман фикр мекунам ки ваё ҳамаш айсове ки кредит дағутидаган айсови авай хеле злоян ҳамаш хай кредитам лекин ҳамин чиам офтобиам инам хеле аст бовар ки ман ҳозир дар ҳамин британия ҳастам ина шотландия ҳар рӯз борон мезанад
ма чӣ ҳар рӯз ма Аҳа. табассум намекунам ҳар рӯз. Ин борон худо мегум кай борон тамом мешавад. Худо мегум ҳамин рӯзи шанбе якшанбе рӯзи истироҳатӣ мегум ягон ҷо як сайргашт бурам ҳамин мебурам ки баг борон мезанад намефурам фаҳмидед ҳамин ҳатто Борон ҳамин мезанад. одамои ҳамиҷоӣ аз сабаки депрессия доранд ҳамин бисёр ҳамин боронӣ ҳамин шамолӣ фақат чиз мекашанд тамоку мекашанд фаҳмидед ҳамун вид мегӯянд ҳамун сигора мекашанд. Хуб ба ҳар ҳол шумо оиди амрико гуфтед ҳамин шумо медонед ки дар ҳамон амрико ҳам гетто ҳастай гетто ҳастай ку Ҳастай. на Бале, ҳамун бале, геттода ҳастай. хе қонун кор намекунанд бисёриш одамо якдигарша мекушанд мезананд унҷода қувва чизи қувва кати истифода мебаранд ҳамун бандаҳо ҳастанд ку бандаҳо Аҷа ҳар як штатда ҳамхали ҷоҳо ҳастанд, намедуроянд мардуми нормални мардуми сафед ӯ территория намедурояд, барои ки мошинша мона ягон вай кунад, сразу гоп-стоп, сразу яъни маш мекунанд. Чӣ хеле иҷода ҳамаш арӯжа қатъ мегарданд охи. Ё ҳамаш доранд. Мақсад барамха стараться мекунанд объезжат мекунанд охали ҷоҳора. ин ҳамин аст. Инами дар Надоранд ҳамхали ҷоҳо. амрико инам хеле бошад, Русия албатта ки тамоми давлаташ инам хеле. Хуб ба ҳар ҳол инаму чиз геттоҳо аз сабаби чӣ хеле зиндагишон бадай? Барое ки маблағи хуб надоранд, кори хуб надоранд, намекунанд. Маблағи хуб надоранд, камбизоатӣ. Инами Россия инами тамоми давлатҳои дунё ба фикр менам хеле камбизоатӣ баъд нами сар мешавад диёнагарӣ. Инами Тоҷикистонам бибинед, ягон оилаи камбизоат бошад, ки худо бубахшад мегираванд заношонро мезананд, як чӣ буҳона меёванд, бо ягон кори дига мекунанд, фаҳмидед? Ва ҳамин пул бисёри чиза кор мекунанд ба фикрам. Хуб ба ҳар ҳол хуш ба ҳоли онҳое ки як равшанфикрӣ дорану ва умед ба рӯзи хуш доранд, фаҳмидед? Рӯзи хубам мегзарад, рӯзи бадам мегзарад. Лекин шумо зинда бошед бародар. Ташаккури зиёд. Чӣ хеле Америка хуба чинҷа охи? Акы ихела ки ҳами кор мекунӣ созай. Ҳами кор накунӣ мо тракай мекунем, трак даем. Вақти холӣ доред шумо? Агар мегум ки як вақти холӣ доред масалан. Алло. Мегум вақти холӣ доред шумо як масалан вақти холӣ. Вақти холӣ ҳами бале да як ҳафта ду рӯз шанбе якшанбе шумода бибинед ҳамчун тоҷике ки мехоҳад ки тоҷик байни тоҷик як хуб шавад, як дӯстӣ кунад, як рафиқӣ кунад, ман ба шумо як хоҳиш дорам. Агар ки шумо хоҳед ки инам ки тоҷикҳо якдигар фаҳмиш кунанд, кӯмак кунанд. Алло. Ман гуфтаистам, нафаҳмидастед? Ана пайдо шудӣ. Мегум ки агар ки шумо хоҳед иҷа як ҷои вай хати гузаштаистам ки овозу часпид. Хуб ина мегум агар ки шумо хоҳед ки нами тоҷикҳо бо якдигар ҳамфикрӣ кунанд, дӯстӣ кунанд, рафиқӣ кунанд, мо як барнома кушодем, касе ки грин карта месупорад ба ӯ кӯмак мекунем ки ҳамун ҳуҷҷатоша хулоса пур кунад. Агар ки шумо имконият дошта бошед, ҳадди ақал 5 каса кӯмак кунад ё ки 10 каса кӯмак кунад ки ҳамун грин карташа пур кунад, як савоби хеле бузург мегиред. Фаҳмидед, мо 200 нафар дар грин карта интизор ҳастанд ки не хорошо. Чӣ хеле аст? Вазъият доред? Хорошо, охи оли иҷа шатдаун оли кушода накард яъни иҷа шатдаун дурст бародар. Мо иша медонем. Мо мегӯем ки агар ки шумо имконият дошта бошед, марҳамат, ана кайки сар мекунам, мо дар телеграм канал одамо интизор ҳастанд, дар як саҳифа дорем. Ягон проблема нест. Ина тамом, барое ки даҷа як чандта дига бачаҳое ки ҳастанд дар Амрико, онҳо гуфтанд ки мо албатта кӯмак мекунем. Фаҳмидед, ҳамин ҳуҷҷата пур кардан, барое ки яхе тоҷикҳо худшон наметавонанд. Бале. Як хуб аст бародар, фаҳмед, ки ҳамун тоҷик пага Амрико биёд, я дасти шумо гирад, ё ки як дӯст шавед, ё рафиқ шавед, ё ки хеш табортон аст, фаҳмидед? Ягон проблема нест. Ма толка заем мехали чизо да. Ана зинда бошед. Инам толка за. ҳозир ма менависем дар иҷа. Шумо скриншот кунед. Ваз кардан мешавад? Мешавад. Ҳозир ина мемонам. Чӣ мегам? Green card. Green card TJK. Телеграма медонед, бародар?
Telegram من پسند در تیک медром мебинам як хел вақт ҳамун баёта баъд ҳамун Не, чизе ки ҳамун ситуатсия шида буд ку ҳамунҷа эмоционально Telegram доред мегӯям. Telegram дорум бале. Инами Telegram. Бале, бале. Инами Telegram дурма дедагар, инама ҳозир нишон метамша. Ман ҳозир нишон компютер кати нишон дода метавонам ҳозир як дақиқа инҷода бистед. Илтимос. Хоб, кани ина ҳаст. Ҳозир ман ҳозир дақиқа. Трансляция гостями чӣ буд? Инструменты. Ҳозир ман ҳамҷа чӣ буд компютер ман тормозид кардастае? Инструменты нет. Хулоса нами Green Card TGK навистам. И саҳифаи Telegram мо. Ин ҳамҷода агар ки дуроед чанд нафар ҳаст, ана чанд 4-5 ҳастанд. Моро админ мондагем, ана ман худам масалан ройгон пур мекунам ба одамо, ягон кас ки пул намегирем бародар. Фақат гуфтем фаҳмидам аз барои Аллоҳ. Бале, бале. Як ёрдам кунем гуфтем ва чихема. Всё. Ҳозир ман нами ссилкашамонам. Хулоса дуроед хаи ссилкашама ки намедонам нашидест ямона. Тамом ман ҳамунҷа медорам агане. Ина скриншот кутед намеям, намедонам iPhone дошта бошад, хонда метавонам. Нама Telegram-и Green Card TGK. Инами саҳифа дуроед 200 нафар зиёд аст. Интизоран кард ки ба онҳо мо Green Card пур мекунем. 5 касам Green Card-ашона пур кунед битед. Савоба мегиред. Ба номи худо савоба мегиред. Фаҳмидед бародар? Баъд як гапи дига Шоҳаким, ягон проблема нест. Ман худам ягон бор ҳамин Green Card-ро пур накардам. Англиси мефаҳмед? Ман мепурсам. Англисиро мефаҳмам, гап зада метавонам. Ман ягон бор худам пур накардам. Ман яки мепурсам, как оно делается, чихе. Барои ки мо программа кадид ромадагем иҷа. Программаи CBP1 кади. Уҷада осунай бародар, уҷада осунай пур кардан Green Card-ая ва ҳамун your name, your details, your father's name, mother's name, ҳамин easy questions. Фақат мегиред ҳамин чизои паспорта ёки ҳуҷҷатҳоя номашо менависед. Тамом. Хуб, ба ҳар ҳол агар ки натавонед мушкиле нест бародар, лекин ҳамин гурӯҳ не мо мекунем ҳаракат меёбем. ҳамин рӯзои выходной чӣ бане? ҳамин як даст морасад тоҷики хидматдор ма толика бовар ки буду рад это. Зинда бошед. Кош ягара кӯмак кунанд. Ташаккури зиёд бародар. Зиндаву сарбаланд бошед бародар. Хонобод. Зинда бошед, Шоҳаким, зинда бошед. Хонобод бошед. Хуб, бародари ҳафт ҳастӣ, нестӣ? Чӯ кади 1 соат? ака дамҷам гапатонро гӯш кардам ака. Худат метавонӣ Green Card ёки Green Card биспурохӣ хитам? Не акаҷон, ман юристӣ мехоҳам, дар кор нест, ман Тоҷикистон мерам бо ака. Хуб, худат бо хубтар наметавонам рост гап ака пур кардан. Наметавонӣ? Мушкиле нест. Хуб, ина дидӣ, мо дар ин ҷа омадем 1 соату 20 дақиқа шид. 1 соату 20 дақиқа шид ки мо дар ин ҷаем. Хуб, фаҳмидӣ ягон чӣ маъқул шид ёки нашид, ё замечания дорӣ ёки ягон пешниҳод? Хеле аст ака, хеле кала кор кард. Хати акай дар бораи дуо чӣ кардем, баҳс кардем камза. Соати мо 10 шаб шид. Паго рӯзи дуроз аст. Бародаро, ташаккури зиёд. Зиндаву сарбаланд бошед то боздид иншоаллоҳ. дар амони худо бошед. Майли акаҷон, шаби хуш шумо. Шаби хуш, зиндаву сарбаланд бошед бачакон. То боздид. Майли ака, барори кор. Кияй? Марам тайёр барои ҳақ халқи азизам ягон касба дар кор шавад нависам. Бача, дуро чиз ин ҳамин дуроед намешавад пафтан. Ин ҳамин Green Card дуроед бародар. Дилшод Раҷабов, ин ҳамин Green Card мо қайд кардаги ҳастем. Илтимос дуроед. Мо ба шумо бори нафаро ниёзмандем. Ин ҳамин ҳатман дуроед. Даоҷа 200 нафар шидааст ки интизор аст ки мо ба онҳо кӯмак мекунем. Мо албатта иншоаллоҳ кӯмакшон мекунем ва ин кӯмак барои Аллоҳ аст. Фаҳмидед? Албатта ки шумо
ба худу боварам накунед, ба як халтон кӯмак мекунед. Албатта ки зиндагии ҳар яки мо ба ҳар яки мо мерасад хубиш, фаҳмидед? хуб ҳамин аст дига. Ба фикрам умедворам чиз кардед, скриншот кардед. хуб ҳамин дига. Ташаккури зиёд. Зиндаву сарбаланд бошед. Ассалому алайкум. худоё. хуб ютуб бародарони гиромӣ, ютуб касе тамошо кардестед, ташаккури зиёд ба шумо. Зиндаву сарбаланд бошед. То бозид бародарон.